Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷе хубе созе бародаронум боше одамое ки дар комментария суханои беҳтарин менависе ба лайк дастгиритон мақсад канали моро обод кардагӣ вақтоиш буд ки канали мо просмотр надошт 700-800 просмотр мегирифт ин дастгирии шумо ки мақсад канали мо хела пеш рафтагиай мақсад чи хеле хоша набоша как кормон шудагиай ами ҳаматон боше бародаронум ва аэропорт дамадед ва стараться мекунем тезтар видео партоем чтобы ки бисёр одамо да билет гирифтагем ё ки мақсад бисёр одамо ҳастанд шахсое ки дард мекунанд калони да маҳкум набоша бахшиш метавонед ки дарчи видеотонро тамошо кунед бародаронум ва апоако хӯаро додаро аэропорт дамадед ва тнг 100% билети москва душанбе самолёти Somon Air нархаш чӣ хеле ки буд имрӯзаш парвоз кард пага индинаш рейс ки пага парвоз мекунад 24600 ва ай ҳама арзонаш 7 число 6-7 число даки 21600 в общем ҳамин нархҳои 22 23 ҳамхали нархҳои хай медоне ки Somon Air 20 кило багаж мумкина 7 кило ручной ва кудакода ҳар як видео намегӯм ки то 2 солая 600 рублай то 2 сола то 12 солая 50% мегира билет ва аэропорт ҳай тенҷа то 3 сентябра фатравитам нестай мақсад одамое ки документам надошта бошанд беташвиш ва як кас дига ҳамин рӯз телефон кард пурсида буд ки духтарчаш паспортша гум кардагиай мақсад дар ҳамин ҳолатҳо ба метристка билет гирифта намешавад ва возвращение мегире вақте ки возвращение гирифте узбекистон қатъи ё ки пересадка билет нагире барое ки регистратсия дар сар наметиҳанд прямой душанбе билет бигирен чтобы ки билетон насӯза барое ки узбекистон худаш функсияи возврат надорад ва як чиз дига ки душанбе задешка намешавад қаям задешка намешавад лекин парвоз мекуна ва ӯзбекистонда бисёр ҳолатҳое мешавад ки рейс атминӣ мешавад ё ки ҳолате мешавад ки ай дига аэропортае дар и аэропорт мемонаша хеле ҳолатҳо бисёр мешавад иним сари худам 3 пассажир доштум омадан рейсшон атминид буд занг задан мақсад ва ёам ташвиш мешавад воли боварӣ чӣ хеле шояд фикр кунанд ки ман фребшон мекунам моам авиакасса дорем чтобы ки арзонтар шумо да дастрас кунем ва номрое ки дар комментария мемонам оператормай графикаи билетро ҳамаша дора ки нархош чанд ҳар сар авиакасса роиш мекунад ва нархои билет ҳамега одамо да билет мегирем а так ба ёа дилшон дур рафт ва занг задам гуфтум пулшонро перевод мекунам гуфтум камтарак сабр куне авая дигар самолёт монда парвоз кардам в общем хеле ҳолатош да ташвиш нашавед сабр кунед барое ки мара занг задам не пулмона возврат ки в общем хела гуфтам лекин ждат кард агар пулшона айхудам роишон мекардам рейс ки парвоз мекард дига пули ба ё возврат намешид барои он хай беҳтарин сабр кардам як парвоз кардам хосту ки камтарак дига ами билетҳои ӯзбекистонро нархоша бихонам чтобы ки шумо бидонед якумма нишон дед маскотона бизане ки ба ҳар ҳол мумкина ки 5000 штраф кунанд ва графикаша роӣ мекунанд баъзе одамо мегӯянд ки 6.5 та буд мо 10 та харидем ё ки баъзе одамо арзон мехаранд ҳамин пеши рейс даморам одаморо мепурсем баъзеош ҳаста ки 6 та мехаранд 5.5 та мехаранд 7000 мехаранд баъзеош ҳаста ки 10-12 ай чӣ сабаб ай сабабе ки вақте ки билета нав дар фурӯш мемонанд вақте ки нав дар фурӯш меброяд арзон ай билет худаш вақте ки билетҳоро гирифтан мегиранд ҷо камтар ки мемонад яъне ки қимат шидан мегирад билетҳо ай сабаби қимат будан дар вақте ки ҷо кам ки монд қиматтар мешавад ва чартери чӣ хеле ки мегем вақте ки регистратсия сар мешавад баъд ҳамон вақта дар ба задани ҳар якта одаморо дровардан мегиранд агар одам ки зиёд боша мегиранд дар ягон рейси дига менависандшон бисёр одамо занг мезананд ки на пеши рейсаем лекин регистратсия мо сар нашидеста ай чӣ сабаб барое ки прямой бошад дабай мекунанд рейска билетшонро рӯӣ мекунанд уже ягон кас дига билет ки ба ёро занг кардан наметавонад ба ҳар ҳол общем мада рӯӣ мекунам ва мехонам мумкина ки бигирам то бигах қиматтар шавина внуку аз самарқанд ҳастай 20 кило багаж 5 кило ручной 6000 рубл числаи дуюм да нӯҳум да 16 да 23 да 30 число да самарқанд лекин ёрам нархшон мумкина ки қимат шавад ай внуку парвоз мекунад ва нашод духтараш
ҳамаи аэропортҳо ҷои дистрибутсиёи дора, ё ки одамое ки ай дига ҷо рафтанӣ бошанд дар ҳамун ҷошон мақсад дуртар боша, ё ки пересадка қати ай дига шаҳр иҷа бигиранд, баъд айҷа Ӯзбекистон ё ки айҷа Душанбе ҳамун ҷошон дабустборанд духтаршон 32 саат деистивад 72 саат бахшиш 72 саат деистивад мекунанд. аз танни ҳаматон паноҳи Аллоҳ хай бо. ягон савол боша, ягон чие ки нафаҳмед, номрои операторма мемонум, ватсапшам кор мекунад, прямоиша шояд шава ҳолатое ки ҷавоб натиҳа ё ки шуморо фаҳмеда мешава вақтое ки мақсад буда занг застиям бо да ватсап занг мезанед ё ки да ватсап гап застия прямой мекем ҳатман ҷавоб метед, телефон кардан гиден бе ташвиш боше ҳама.